ҳамдиёрон азиз, навори мо дар телефони ман қатъ шуд, чунки навор пур шуд. Ман ҳозир дигар наворҳо кардагӣ барои гурӯҳ пешниҳод мекунам. Дар телефони Алишерҷон навор гирифта давом метиҳем соҳаи хулулпарвариро. Ака, як бор дигар такрор кунед ки ина чӣ мечинад, чанд пули мечинад ва чӣ хел хушк мекунед? Ина ҳашорҷоҳай 40 та одам мебиёд, 25-30 та мебиёду. ду рӯзба ду гӯштара чинда метиҳад. Як сомони 50 дирҳамӣ 2 сомонӣ мечинад. Калон бошад 2 сомонӣ мечинад. Сал майдатар бошад, чунки чинданаш осон ки ҳама 1 сомони 50 дирҳамӣ. Сони ина паддонай монда. 56. Таги паддон сетками? Не, я деревян, яшик. Яшик боя. Як қатор тах мекунем, фурӯша тах гарам мегирем. Боло як дигараш. Боло як дигараш мемонад. Сони худаш хуш мешад. Чанд вақт ба хуш мешад? 2-3 моҳ. Агар пленка занед болошба, як ҳафта хуш мешад. Пар мекунед агар туннел. Айн тарафаш возух медорад, он тарафаш мебурад. Не, офтобанда тез мулоим мешад ва гарм ҳамин ба. Сони вай дертар фурӯшед, то 30 сомонӣ мефурӯшед ина. Апрел, март, наврӯз анда ин баланд мешад. Яъне ки хирнеши чиз? Нархаш наврӯз ба ин баланд мешад. ҳамдиёрон азиз, ака ман овозам баландтар барои навор баланд биёд гуфта. Ин насаранро ҳашаракиё мечиндиян аз 1.5 сум то 2.5 сума. Вақте ки дарахти баланд бошад 2.5 сум, михелаш ба 1.5 сум мечиндиян. хуш карданашо падоно будааст, чӯбин як ряд мерехтиян, боло-болои ҳам ҷамъ карда мемондиян, мехушкондиян. 2-3 моҳ ба хушк мешудааст. Агар болош клёнка пӯшонед мегӯяд, мулоим шуда тезтар хушк мешуд мегӯяд акам. Ва то 30 сомона мегӯяд ки камтарак дошта меистед, то 30 сомона ба фурӯш мерад, хушк мебараш. Апрел март ада. Чуваки ҳозир бисёрш мефурӯшад ки ҳамин ба арзонтар мешад. Якта савол шумо ба фаҳмидам. Вақте ки ҳозир мефурӯшанд арзонтар, дошта истед агар қимат мешад. Ин ҳамин пахта ҳам хел. Шумо ба савол, ман ҳинҷа ба хуҷанда заводҳои шарбат барорӣ аст, компот барорӣ аст. Оя мехаранд ё намехаранд? Не. Вайша мехарад. Чӣ мегӯд? Пасаша, пачақ, машақашай ки. ҳамина гитта ваё компот мекунад. Компот мекунад. Хушуш импорт мерад, экспорт мерад. Ин экспорт. Россия мерад. ҳамин сол вайба. Мо бисёр тонна гуфтагӣ буд, ин проект нагузашт. 500,000 тонна пул дар кор гуфта вай карда буд. Хориҷа ба ми? Хориҷ ба. Европа ба мегӯ ҷоба? Европа ба. Мо ба вай ҳайде шаҳр ба организация. Ин воғи мо чиста экологическая продукция, вай ҳай сертификат дорад. Акум мумкин ҳамин моҳова вай ответиш мебиёд. ҳамдиёрон азиз, дидед ки 500,000 тонна талаб кардааст Европа, чунки Тоҷикистон экологически тоза ин на селитр мехӯрад, на дигар ягон химикат намехӯрад, пору рехтияну об рехтиян. Барои ин 500,000 тонна талаб кардааст ки мо харидор ва бо ба доллару ба евро мехаранд. ҳамдиёрон азиз, бо чӣ саволу ҷавобе бошад бо менависед, ман аз акай Ҳасан мепурсам, ба шумо гап мезанам. Гуфтам ки 2 солааш аст, ҳамин қадараш ман дидам, 1 солааш аст ҳамин қадар. меҳолоро ба воситаи ман шумо метавонед аз акай Ҳасан дастрас кунед. Мо ба шумо бо як саволи дигар. Ин хораш бисёр мемана хор доштааст ина. ин бехоришам ҳаю, ҳосили инқа бисёр наметиҳад. Камхор. ҳосилиш кам, сони майда мешад. Ин зураш ин ҳама зураш ҳамин королевский бочка. Королевский бочка, ҳамдиёрон азиз, хор дораду, лекин манан хеле кам хораш. Чинданашам осонда на. Дастак мепӯшад. 4 якта меқабаде як қабила 3 4 қабила кашида мегирад. ҳамдиёрон азиз, пушаймон намешавед агар шумо аз ин королевский бочкаи хулул шумо насаран боғ кунед. боғаш чӣ хеле гуфтан 5 ба 4. ҳозир зардолуро канда партофта ҷояшро аз ҳамин карда истодан ака Ҳасан, чунки расходаш кам, нигоҳбинаш кам. Зардолу 1 сол хунук мезанад,
7 сол хунук задагӣ буд, як ҳами сол дод. Дар бораи зардолӣ савол кардам. Ҳамин сол зардолӣ бисёр шуд. Дуруст? Бисёр шуд. Нархаш чӣ хел шуд? Манамда 7 гектар 8 гектар боғи зандола ҳай. Ҳамина. Ман 80,000 сомон фурӯхтам. 80,000 сомон ба. Вая меҳнатиш бисёр. Ин ду гектара меҳнатишам кам, пулишам бисёр. Агар тақос кинед. 8 гектар боғи, 2 гектар шиповнига. Меҳнаташам кам. Меҳнаташам кам. Ҳамдорон азиз дидед 8 гектар боғ зардолу, 2 гектар ин боғ 1.5 маротиба зиёд пул додагӣ. 2.5 маротиба. Ин 80,000 додагӣ ва 121,500 бо бинед ки ин 2 гектар ва 8 гектар. Барои ҳамин канда зардолро ҷояш ба ҳозир мана шиповник шинода истодан. Боз такрор мекунам азизони дил ки шумо гузаред ба он меваҳое ки нигоҳбинаш осон аст. Аз гармии ҳаво тобовар аст, чунки ҳар сол аз сол гармӣ омадааст. Мо бояд ки ба ҳамун гармӣ мутобиқ шавем. Яъне дарахтҳои ба гармӣ мутобиқ, писта, чормағз, бодом, ино ҳам писташ сахт мутобиқ, ина мутобиқ беобиба. барои ҳамин гузаштан дар кор муроҷиат кунед, ба шумо ҳамин кӯчатҳошро мо дастрас мекунем. Акай Ҳасанҷон, ба шумо як ҷаҳон ташаккур. Худо ба шумо барори кортият. Худо ба шумо барори кортият акаҷон. ва шумо асос шудеду ба халқ ман ҳамин шиповники королевский бочка нишон додам ва худо хоҳад харидоро ки пайдо шуд, мо ба шумо муроҷиат мекунем. аз шумо кӯчаташро дастрас карда ба тарафи вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе ва ҳисои дигар ҷо равон мекунем. дар гирди боғашон кунанд, агар фоидаи калон дорад. ҳамдорон азиз, дар паноҳи худо бошед. ба кадоме маъқул шуд, як подписатсия кунед, поделитсия кунед, лайк монед. илтимос дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангурова боғ бошед.